барои ба кор андохтани барномаи Microsoft Word 2007 тугмачаи пускро пахш намуда ба болои все программе мегузарем ва онро пахш менамоем. дар гурӯҳи барномаҳо ба болои гурӯҳи Microsoft Office омада онро пахш менамоем. аз рӯйхати барномаҳои пайдошуда ба болои Microsoft Office Word 2007 омада онро пахш менамоем. дар натиҷа дар экрани компютери мо барномаи Microsoft Word ба кор омода мегардад. барои корро бо барномаи Microsoft Word ба охир расондан, тугмачаи дар сатри аввали тарафи рости ин барнома мавҷуд буда, тугмачаи закрит, онро пахш менамоем. ҳамин тавр мо корро бо барномаи Microsoft Word 2007 ба анҷом мерасонем. агар дар мези кории мо нишонаи барномаи Microsoft Word 2007 мавҷуд бошад, бо пахш намудани ин нишона мо метавонем барномаи Microsoft Word 2007-ро ба кор омода созем. ба болои нишонаи барнома омада онро дубор тез пахш менамоем. дар натиҷа барномаи Microsoft Word ба кор омода мегардад. дар муқоиса бо силсилаи пешинаи барнома дар назар дорем барномаи Microsoft Word 2003-ро. намуди зоҳирии барнома қатъиян дигаргун гардидааст. он рӯйхатҳо ва лавҳаҳое ки буданд дар ин ҷо вуҷуд надоранд. ба ҷои онҳо гурӯҳи вкладкаҳо мавҷуд ҳастанд. дар ҳар кадом вкладка элементҳои идоракунӣ гурӯҳбандӣ шудаанд. барои мисол дар вкладкаи главная тугмачаҳои буфер-обмена гурӯҳбандӣ шудаанд. маҷмӯи тугмачаҳои шрифт, абзац, стили, редактированӣ, дар вкладкаи вставка бошад, гурӯҳҳои маҷмӯи тугмачаҳо бо гурӯҳи страницы, таблица ва дигарҳо гурӯҳбандӣ шудаанд. барои ба таври фарох дастрасӣ пайдо намудан ба гурӯҳи лозима, тугмачае аз тарафи рост дар кунҷи поёнии гурӯҳ мавҷуд буда хизмат мекунад. ҳангоми нишондиҳандаи мушакро ба болои ин тугмача бурдан дар экран маълумот пайдо мешавад. ҳангоми пахш намудани тугмача дар экран равзанаи диалогии гурӯҳ пайдо мешавад. барои мисол тугмачае ки дар тарафи рости поёни гурӯҳи абзац мавҷуд аст, ин тугмачаро пахш менамоем.
дар натиҷа дар экрани мо равзанаи абзац кушода мешавад. равзанаро маҳкам менамоем. гузаштан аз як вкладка ва вкладкаи дигар ба монанди дилхоҳ барномаҳои дигари Windows амалӣ карда мешавад. нишондиҳандаи мушакро ба болои вкладкаи даркорӣ мебарем ва онро пахш менамоем. мисол ба болои вкладкаи вставка ёки ба болои вкладкаи разметка страници. ҳангоми пахш намудани номи вкладка мо метавонем вкладкаи даркориро кушоем. мумкин аст режимеро фаъол намоем ки дар экран танҳо лента намудор гардад ва вкладкаҳо ба таври автоматикӣ пинҳон гарданд. барои ин тугмачаи мушакро ба болои лента оварда тугмачаи рости мушакро пахш менамоем. дар экран рӯйхати матнӣ пайдо мегардад. дар рӯйхати пайдошуда мушакро ба болои свернуд ленту бурда онро пахш менамоем. чӣ хеле ки мо мебинем вкладкаҳо аз экран нопадид гардиданд. барои дастрасӣ пайдо намудан ба ин ё он вкладка бояд ба болои номи он тугмачаи мушакро пахш намоем. барои хомӯш намудани ин қоида тугмачаи рости мушакро ба болои лента пахш менамоем ва дар рӯйхати пайдошуда хачаро аз свернуд ленту мегирем. боз тугмачаи рости мушакро ба болои лента пахш менамоем ва хачаи ишоратиро аз болои свернуд ленту мегирем. дар натиҷа ба ҳолати аввала бармегардем. барои мисол мешавад мавридое ки мо дар ягон компютери дигар мешинем ки барномаи Word вкладкаҳоро нишон намедиҳад. мо метавонем ба воситаи пахш намудани тугмачаи рост ба болои лента хачаи ишоратиро аз свернуд лента гирем ва ҳамин тавр вкладкаҳои мо намудор мегарданд. дар сатри поёнии барнома ба монанди силсилаи барномавии пешинаи Word сатри маълумотӣ мавҷуд мебошад ки ба мо дар бораи дар кадом саҳифа ё сатр мавқеи моро нишон медиҳад ва инчунин калон ё хурд намудани майдони ҳуҷҷати моро ва ба ҳар намуд иваз намудани майдони ҳуҷҷати моро нишон медиҳад. инак дар ин дарс мо хусусиятҳои намуди берунии барномаи Microsoft Word 2007-ро дида баромадем. дар дарси оянда мо хусусиятҳои асосии сохти барномаи Microsoft Word 2007-ро дида мебароем. бо ҳамин дарси мо ба охир расид.